Нурулло Алиев, варзишгари шинохтаи тоҷик, ки баъди шикасти рақиби амрикоиаш ба ташкилоти UFC роҳ ёфт, имрӯз ба ватан баргашт. Ӯро дар фурудгоҳ мухлисонаш гарм истиқбол гирифтанд. Мегӯяд, ворид шудан ба UFC аз орзуҳои деринааш буд. Сахти баъд Тоҷикистон, сахти баъд бародарон мехостанд, ки як боец, як тоҷик дар UFC бошад, Тоҷикистона шиносанд. Ҳамхали настрой кати, ҳамхали чӣ кати биромада будам. Ман даже дилам да қатрае набуд, ки ман ҳами боя бохт мекунам да. Нурулло Алиев, варзишгари тоҷик, дар мубориза барои дарёфти қарордод бо UFC варзишгари амрикоӣ Ҷош Викро дар раунди якум шикаст дод. Ӯ баъди муҳориба ба президенти UFC суҳбат кард ва гуфт, ки ӯ омода аст, то ҳафтаи дигар бо дилхоҳ варзишгари ин ташкилот муҳориба барпо кунад. It's crazy. I don't know if you saw, but we were posting on my Instagram and social, we post the warm-ups and who's coming up next or whatever. And there's like 30 comments almost. His has 1,500 comments already. So, yeah, this guy is one of those people that we talk about that literally has a country behind him. Нурулло Алиев, ки ӯро мухлисонаш Уқоби Тоҷик низ меноманд, 22 сол дошта, то имрӯз дар ташкилоти Fight Night Global меҷангид. Уқоби Тоҷик то имрӯз ҳафт бурд дошта, ягон бохт надорад. Эмомалӣ Саидзод, Азия Плюс.